ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Иҷа ман бори фибрилек заказ кардаги будам. Заказам бояд ки 3 сентябр меомад. На закази ман омад. Ман иҷа фақат либоса заказ кардагиам. Иҷа куртаи сафеди духтарона ҳай. Иш куртаи сафеди бачагона. Иш попши, полуботинка, иш пенал. Инёра заказ кардам. Ами Рексона хушро. Ай Рексона ядона заказ кардам. Ҳозир ҳама ёра ҳуй карда мебинем ки чӣ хелан. Скидка будак. Дига рости гап все либосомона ай детский мехарем. Ям нарх навош ранги детский мерай. Скидка агар ки 2 та бигирӣ 20% скидка, агар 3 та бигирӣ 30% скидка. Ира бине пахтаи тоза аҷоибот. Хушро. Ира сафедча заказ кардан мехостам барои зали духтарма. Сафедиш набуд, ҳамеша гирифтам. Иш боша ласина. Ласина қати футболкаи сафед гуфтам. Мегирам ки футболкаи сафедиш тамом шудаги буд, ба ҳамин сериша гирифтам. Ана и ласинош ҳам хушро. Ай ласина 2 та заказ кардагим. Якта ба духтари хоҳарма, якта ба духтари хидма. Духтари хоҳарма амҷа мактаб туворӣ кардагим. Мактаб мехонад қати бачаш. Духтари хоҳарам як размер, ай духтари ман майда мепӯшад. Ира як размер майда гирифтем. Иҷа чия? Яъне духтарона барои зал. Кӯдаку бетоқат шидиянд. Пӯшем гуфта гуфтам либоси ман навор кунам. И борора абити овардаги буд шаваро. Ман кор додам. Ҳозир омадам наворкини гирифтам. Ира биёх аҷоибот. Тоза пахта. Качествашда гап нест. И боша юбка ҳай. Юбкаша мекунам. Юбка ду цвет дорад. Якта хеле тёмно-синий. Якта серый. Ана юбкаш.
Упаковкаш аҷоиб буд. Духтшам фасон. ду свет выбор кардам. Барои чӣ? Барое ки як хел свет бигирам. Агар ҷиянам хати духтарам иша мепӯша, бароям хира ду хел гирифтам. Ду намуд. Ана ишам хушро. Свети у дига, свети дига. Кадомиша выбор кунам. Хеле кисача дора. Кори карда ки аҷоиботи олам. Фасон, шуру, фиберлик. Почра нишонтим. Эра барои дарчама заказ кардам. дӯстони азиз, чанд бор дар наворам гуфтагиям штатив надорам. Як дастам хати навор кардестам, як дастам хати нишон додестам. ҳар хел цветш буд, не ки ҳамин цвет худам да маъқул шуд, ҳамин цвета гирифтам. эра бо чишаста. дӯстони азиз, фиберлик мисол заказ мекунем. Хел фасон, хушрӯ, качественный, фирменный. Бо мисол бал ҳастай, балот метиян, ойлик, скидкаош ҳастай. Агар кадоме кор кардан хоҳад, марҳамат ҳамин номеро занг бизана. Ҳамаи нозукиҳои кора мефаҳмонем. Регистратсия фаҳмондан ҳамаш бепул. иш боша пенал. Пеналора барои якча барои бачама гирифтам, якча барои ҷияна. агар барои хутона мисол агар регистратсия кунӣ ё барои хутон заказ кунӣ ҳам мешава. Агар мисол бухоҳӣ кор кардан, мисол кор мекунӣ, заказ мекунӣ. Иҷа ихел нестае ки 50-60 ҳазор да бор бизанӣ. Ҳамин хелае ки мисол одам регистратсия мекунӣ. Инами ҳар як ҳамин чизора мисол хонатонда ҳамун средстваҳо, либоса, чизе ки дар кор аст, ҳамун чизора мисол ай ҳамин фирмаи фиберлик мехарӣ. шумода бал мешавад бо ойлик. Мисол бо шумо таги дастонда ягон дугонатонай, ҳамсоятонай, духтари амакитонай, ягон хештабортона регистратсия мекунем. Бо вай заказ мекунем. Мисол да ҳамон рӯзгорош чизе боша, бали ваям бали шумо ҳисоб мехӯра. Чанд ка балтон зиёд шава, ҳамон қа шумода скидка мешава. Ана мехоҳад дӯстони азиз, марҳамат.
и киртаи сафед школьни барои духтарашам заказ кардам. Неким гап нест. Дата заказ кардагим. Шам духтарона. Иш боша бачагона. Размери 150. Дӯстон азиз, ин бачагӣ барои бачаи калони ман заказ кардам. фасон хушрӯ. Ягон ҷош даришта кашол нестай, дарзиш, чокш, ҳамаш фасони хушрӯ. Бо иҷа якта попши заказ кардам, бачагона. Агар бачамда шава, бачам мепӯша. Агар бачамда нашава, ҷиян мепӯшаш. Дӯстон, касоне ки кор кардан хоҳанд, ба ҳамин номеро занг бизананд. Ҳамаи корро мефаҳмонем. Дар группаи мо фақат занҳоаст, занҳои тоҷики худмон. ҳамаи нозукиҳои корро мефаҳмонем. Намехи дӯстони азиз, попшошда гап нест. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني